имрӯз мо иқдом гирифтем бо дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон бо сармураббӣ Зиёев Рустам, сармураббии дастаи мунтахаб ва варзишгарони пешқадами ҷумҳурии Тоҷикистон, на танҳо ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ҷаҳон бачаҳо ҳастанд, бачаҳое ки чемпионои Осиё, чемпионои ҷаҳон ҷоизадорҳо, ҳама бачаҳои пешқадам варзишгарои номии Тоҷикистон мешаванд ва барои имрӯз дар ҳамбастагӣ дар якҷоягӣ бо фонди хайриявии Музаффар имрӯз иқдом кардем ки шуморо як бор хабар гирем, як бор бинем чӣ саволое ки шумо доред барои варзишгаро, барои даста марҳамат на бачаҳоро овардем, ай наздикӣ пешниҳод кунед, яке дар оянда ин ҷои ёро бо шумо мегирем. барои ба варзиш машғул шудан ин муҳим нест ки ту аз чанд солагӣ шурӯъ мекунӣ. Муҳими аст ки ту дар вақти машқҳо суханҳое ки ба ту мураббӣ мегӯяд, суханҳое ки муаллим ба ту мегӯяд, ту хуб иҷро кунӣ ва ҳар вақте ки муаллим ба ту чӣ хеле ки гуфтагиай, ту бояд ҳамон вақт сари вақт дар машқ бошӣ, дар машқ дер накунӣ, ҳар рӯз бояд дар машқ бошӣ, ҳар як упражнение, ҳар як чизе ки муаллим ба ту мега, бояд ҳамаро хуб иҷро кунӣ, агар хоҳӣ ки дар оянда чемпион шавӣ. ман аз синфи дуюм аз 8 солагиам сар кардам тамрин. он вақт ман куштини зудомаш мекардам. баъд молибой омехта аз синфи шашиам сар кардам. аз синфи шашиам ман орзу доштам ки чемпион мешавам. стажи кори ман 3 сол шуд. якум бор соли 1992 сар кардам. ҳамун саркардагӣ то инҷоми мураббӣ кор мекунам, ҳам варзишгар будам. инсон шуд тайёрӣ мебинад, ки дар мусобиқа ягон чӣ мешавад ки ҳамун натиҷаи хуб нишон дода наметавонад. аз ҳамин сабаб роҳ афтодан кам зиқ мешавад. аввалин муҳорибаи ман дар шаҳри Москва буд. аз шаҳри Москва ман онҷо баромад кардам. дуюним баъд давом додам ба дигар давлатҳо. аз Тоҷикистон дар риштаи теквондо акай Рустам Зиёев мушарриф шуд. ман чӣ кунам ки ба мисли шумо варзишгар шавам? шумо бояд ҳамавақт ба машқ машғул бошед, гапи устодро бигиред, дар замин намонед, заҳмат кашед ва метавонед ки дар вақти наздик шумо чемпион шавед. барои варзишгари хуб шудан аввал бояд доништон хуб бошад, ки шумо фаҳмед тамрино барои чӣ фоида дорад, мисол машқ барои чӣ, барои бояд шумо ба ақл бошед. якум доништон ки хуб шид, ҳама чӣ коротон осон мешавад. Талабае ки худша назд нишон дода дониш дар мактаб хоҳиши сахт машқ кардан дошта бошад, ай тарафи федератсия метавонем ҳамон бачаро имконият дем ки дар толҳои варзишии мо машқ кунад ройгон, мақсад барои ба даст овардани натиҷа машқ кунад. аввал меган Тоҷикистон гирифт, баъд меган ки фалонҷа номтона мегирад дар ҳама ҷо ба обрӯманд аст. имконияти муассисат зид набошад, мо метавонем ҳамаи варзишгарони талабаи бозӣ ҳастанд 24 нафар толори монда як рӯз машқи озод бизанонем, як мураббии худмон ҷалб кунем, як рӯз қатъиятчо, як рӯз машқи озод ки як фаҳмем ки варзиш машқ конкурент занонем. хоҳиш дорем бачаҳо? бале! агар гиран ҳама каса барам то хулиганӣ намекунед? Не! Ҷо ра хулиганӣ خیلی زیاد پرچم‌برداری ملت این دولت
шукронаи ин иқбол аз давлати истиқлол. Роза ба забони худ, ноза ба забони худ, аз азм талоши халқ ил вирди забони худ. Шукронаи ин иқбол аз давлати истиқлол. توفا برای خوندنتون، برای تمرین مشق کردنتون ما را همین استادای شما گفتن که شما والیبال بسیار نقض بازی میکنین و همین خاطر لوازمات ورزشی آوردگان بگیرین نقض بخونین، نقض مشق کنین، هفته دیگه با خدا خواهد که بو میخونین.